гранд-слами париж яке аз мусобиқаҳои бартари риштаи ҷудо маҳсуб мешавад. дар аввалин рӯзи рақобатҳои ин мусобиқаи мӯътабар ду варзишгари тоҷик беҳрӯзи хоҷазода ва сомон маҳмадбеков вориди майдони рақобат шуданд ки натиҷаи нерӯсанҷиҳои онҳоро ҳамкорамон шарҳ медиҳад. аввалин рӯзи рақобатҳои ҷудои гранд-слами париж барои варзишгарони тоҷик бо барор оғоз гардид. аз ҷумла беҳрӯзи хоҷазода ки дар даври аввали рақобатҳо озод буд, дар даври дуюм уильям тайтин аз кишвари самоаро дар каме беш аз 30 сония бо имтиёзи ипон шикаст дод. дар даври сеюм рақиби варзишгари тоҷик ҷудокори кишвари мизбон рекуни тео буда, беҳрӯзи хоҷазода боз ҳам дар 20 сонияи аввал аз ҳарифаш имтиёзи вазари ситонид ва ҳамлаҳоро идома дод. пас аз 1 дақиқаи рақобат хоҷазода тавонист боз як усулеро анҷом ва соҳиби ду вазаре шуд ки ипон маҳсуб мешуд ва тео рекуинро ҳам мағлуб намуд. дар даври чорumi нерӯсанҷӣ ҳам беҳрӯзи хоҷазода фаъолтар буда тобутаб аз ҷавбатиров шамил аз кишвари олмонро гирифта буд. ҷудокори олмонӣ аз назари ҷисмонӣ бисёр қавӣ буд ва ба хотири камфаъолӣ ва ҳамеша дар ҳоли дифоъ будан 3 танбеҳ дарёфт карда аз назари тактикӣ ва натиҷаи дидор рақобатро ба ҷудокори тоҷик бохт. дар рақобати чорумаш беҳрӯз дар муқобили соичи ҳошимото аз кишвари ҷопон қарор гирифт. ҳошимото ки соҳиби медали тиллои қаҳрамонии ҷаҳон дар будапешт ва ғолиби 2 мусобиқаи мастерс дар солҳои 2017 ва 19 мебошад, аз назари тактикӣ беҳтар амал кард ва боис гардид беҳрӯз бо дарёфти 3 танбеҳ шикаст бихӯрад. ҳошимото дар ин нерӯсанҷӣ бидуни касби имтиёз ғолибият ба даст овард ва то ин ҷо беҳрӯзи хоҷазода варзишгари тоҷик 260 имтиёзи олимпиро ба даст овард. сомон маҳмадбеков варзишгари дигари тоҷик низ дар ҳамин вазни 73 килограмм дар давли аввал рақобати шадид бо варзишгари кишвари португалия йорге фернандес анҷом дод. ҳарифи сомон чанд бор ҷоизадори мусобиқаҳои аврупоӣ буда тавонист дар дақиқаи аввал бо иҷрои усул як имтиёзи вазари ба даст оварад. аммо дар дақиқаҳои сеюми нерӯсанҷӣ сомон ҳам усулеро иҷро ва имтиёзи вазари касб намуда ҳисоби имтиёзҳоро баровар кард. дар вақти тиллоии таъин шуда сомон маҳмадбеков ҳарифро ба тахтаи пушт ба замин зада бо имтиёзи ипон ҳарифи пурқудраташро шикаст дод. дар даври дуюм сомон бо ванти челдирк варзишгари бо таҷрибаи кишвари белгия вориди майдони рақобат шуд. ду ҷудокор то дақиқаҳои охир талош карданд аз ҳамдигар имтиёз бигиранд, аммо сомон маҳмадбеков 45 сония монда ба анҷоми нерӯсанҷӣ имтиёзи ипон касб карда ба дуюмин пирӯзиаш даст ёфт. рақиби ҷудокори ҷавони тоҷик дар даври сеюми нерӯсанҷиҳо никола гардасевич аз кишвари черногория гардид. дар оғоз сомон аз довар як танбеҳ дарёфт карда дар нимаҳои нерӯсанҷӣ никола гардасевич тавонист аз варзишгари тоҷик як имтиёзи вазари бигирад. аммо сомон маҳмадбеков талошҳояшро идома дода ниҳоятан ним дақиқа монда ба анҷоми нерӯсанҷӣ дар як зидди усул имтиёзи ипонро касб ва пирӯз гардид. муҳиддин муҳаммад қаҳрамони африқо миёни бузургсолон рақиби чоруми сомон маҳмадбеков шуд. ин ҷудокори араб муқобилияти шадид ба варзишгари тоҷик нишон дод, аммо дар сонияҳои охири нерӯсанҷӣ ҷудокори тоҷик тавонист имтиёзи вазари ба даст оварда онро то охир ҳифз ва ғолиби ин рақобат гардад. ниҳоятан барои баромадан ба марҳилаи нимниҳоӣ сомон бо варзишгари бо таҷрибаи қазоқистон жансай исмагулов нерӯ санҷид. ду варзишгар дар вақти асосӣ танҳо як танбеҳӣ дарёфт карда кор ба вақти тиллоӣ кашида шуд. пас аз тақрибан 7 дақиқа нерӯсанҷӣ исмагулов имтиёзи вазари касб карда роҳи варзишгари тоҷикро ба марҳилаи нимниҳоӣ баст. вале мутаассифона ҳам беҳрӯзи хоҷазода ва ҳам сомон маҳмадбеков дар даври тасаллубахш рақобатро барои медали биринҷии гранд-слами париж бохтанд. зимнан дар рӯзи ниҳоӣ ин мусобиқот се варзишгари дигари тоҷик акмал муродов, комроншоҳ устопирён ва шакармамад мирмамадов барои медалҳои ин мусобиқа талош хоҳанд кард.